Kingdom of Bahrain. Tajikistan. дар баҳрайн кишваре ки шоҳиди ғалабаҳои нав барои тоҷикистон гардид парчами сурху сафеду сабз баланд бардошта шуд. бозиҳои сеюми осиёи наврасон ки барои кишвари мо бо натиҷаи таърихӣ анҷом ёфт 20 медал ки ҳар яке бо иродаи қавии варзишгарон ва умеди ояндаи онҳо ба даст оварда шуданд. медали 20 нуқраи рамзӣ ба номи ҷавоне сабт шуд ки ба ғайр аз натиҷаҳои баланд бо хоксориву фурӯтании хеш қадамҳои устувор ба орзуҳои бузург мегузорад. And representing Tajikistan in blue, Kudridinov, Tajikistan, Kamaling. Мустафо Қудриддинов. дар вазни то 48 килограмм Мустафо се рақиби худро аз Кувайт, Қазоқистон ва Филиппин мағлуб сохт ва ба финал роҳ ёфт. ҷавоне ки ҳамагӣ 2 сол боз ба ҷиу-ҷитсу машғул аст, аммо дар ин муддати кӯтоҳ тавонист номи худро дар саҳифаи таърихи варзиши кишвар сабт кунад. Semi-final for the boys at 48, Rushi in red and Baltagazi in blue. ӯ дар баҳрайн бо ҳар ҳаракат ва ғалабаҳои пай дар пайи худ боварии устодаш Комил Боймуродовро нисбати хеш дучанд сохт, зеро ин музаффариятҳо Тоҷикистонро дар саҳифаи нави ҷиу-ҷитсу муаррифӣ намуданд. бозгашт аз мусобиқа барои ӯ поёни роҳ нест, оғози саҳифаи нав аст. و آرمانی خوش خفتگانت قسم کی جان و تنم را فدایت کنم همه هستیم را نباید کنم намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ба варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, федератсияи греплинги кишвар ва дигар наздикону пайвандон кӯшиш ба харҷ доданд то маросими пешвози варзишгаронро ки бо дастоварди арзанда ба ватан баргаштанд ба таври зарурӣ ба роҳ монанд. ҳамчунин миёни онҳо Мустафо Қудриддиновро ки бо сари баланд ба ватан баргашт самимона истиқбол гирифтанд. من در مسابقه بازی‌های آسیایی بین نوراсон در دولت بحرین گذشت سازوار مدال دوم گشتم. اولین مدال نقره تاجیکستان از رشته جودیسم شد. با گزاره‌ی درست او باز به مشق و تمرین‌های خود برگشت. من عزیزاده محمود دستپرور کلوب کینگ بویمرودوف میباشم. قدرالدین مصطفی یکی از همدستای ما میباشد و او خیلی هم آداب و اخلاق نکو دارد. تمرین‌های همروزه او بود که او در این مسابقه رفته پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند برداشت و من با او در این جاده برباری‌های کلان خواهانم. дар ҳамин толор зери роҳбарии устоди пуртаҷриба Комил Боймуродов ӯ ҳар рӯз қадам ба сӯи беҳтарин шудани худ меравад. мо дар мусобиқаи осиёи байнаврасон ки дар шаҳри баҳрайн гузашта буд сазовори ҷои дуюм гаштам. ман тӯли 2 сол аст ки дар риштаи ҷиу-ҷитсу машқу тамрин мекунам. ман бори сеюм мебошад ки аз шаҳр берун дар мусобиқаҳо иштирок мекунам. ман дар он мусобиқа дар вазни 48 кило 4 рақиб доштам. аввалин рақиби ман аз давлати Кувейт буд. ман онро тавассути буғӣ кардан ғолиб шудам. рақиби ман ҳам хеле рақиби пурқувват буд ва ман тавонистам онро бо тавассути буғӣ кардан пирӯз шавам. рақиби дуюми ман аз давлати Қазоқистон буд ки ман рақибамро тавассути 4-2 шикаст додам. рақиби ман ҳам хеле пурқувват буд ва ман тавонистам ки онро бо боварӣ ба худ шикаст додам. Next bout on tatami 1,
Kosiboyeva and Borna Sports Technology. Also many thanks to Alo Tamkeen, National Bank of Bahrain, Al Usra, Bank of Bahrain and Kuwait, BBK, Trans Plus, Benefit, Transtech, Lulu Hypermarkets, Amakin, DHL and Bayonne. Many thanks to all our partners and our supporters for being with us here throughout the 3rd Asian Youth Games 2025. ман барои роҳқат ба финал рақиби ман аз давлати Филиппин буд ва ман ӯро тавассути лад додаи даст шикаст додам. Ҳамин тариқ ман рақиби нимниҳои худро мағлуб карда ва ба финали бозиҳои Осиё роҳ ёфтам. ман миннатдории бевоситаи худро ба устодам Комил Боймуродов мерасонам, ки меҳнатҳои шабонарӯзии он шахс мебошад, ки дар ин мусобиқаҳои сатҳи баланд парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебарад. рақиби финалии ман аз давлати Амороти Муттаҳидаи Араб буд, ки ман ба ӯ 4 дақиқа муҳориба бурдам ва маро рақибам бо бартарии як фаъол мағлуб кард. Дар ин рақобат тарафгирии доварон нисбати рақиби ман ба назар мерасид. То охири сония рақобат намудам ва ман дилшикаста нестам. ин тарафгирии доварон барои пешрафти мо монеа намешавад. бисёртар машқу тамрин мекунем, ки аз пеш моро чемпионати ҷаҳон интизор аст, ки мо машқу тамринҳои худро зиёд мекунем ва дар он ҷо парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебардорем. ҳар варзишгари ин ҷо буда аллакай медонад, ки устод Комил Боймуродов ҳамеша ҳамин суханҳоро такрор мекунад. варзиш ин на танҳо мубориза бо рақиб аст, балки мубориза бо худ. муҳим аст, ки диққат ва оромиро нигоҳ дорем ва нисбати ҳар рақиб эҳтиром дошта бошем. Комил Боймуродов борҳо таъкид мекунад, ки музаффариятҳое ки шумо ба даст меоред танҳо лаҳзаи шараф нест, балки натиҷаи кори пайваста ва ваҳдат аст. ҳамаи варзишгарон бо ҳамин шиорҳо ва суханони устод ба мусобиқаҳо мераванд. ин девор, ки бо медалҳои рангоранго ёфтааст, таърихи заҳмати наслҳои федератсияи мазкур аст. ин медали чемпионати ҷаҳон аз устоди ман Комил Боймуродов мебошад, ки дар давлати Амрико дар он ҷо чемпионати ҷаҳон дар байни камарбандҳои сиёҳ иштирок намуда сазовори ҷои аввал гардид. ҳар гоҳ ки мо бар ин толор ворид мешавем, ин медалро дида боз як рӯҳу илҳоми баланд мегирем, то машқу тамринҳои худро зиёд намуда мисли устодамон парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар чемпионати ҷаҳон баланд бардорем. ҳар як медал натиҷаи меҳнати шогирдон ва устодест, ки бо дили пур аз муҳаббат онҳоро роҳнамоӣ мекунад. Мустафо аллакай фаҳмидааст, ҳеҷ як лаҳзаи заҳмат беҳуда намегузарад ва ҳамин эҳсос имрӯз ба ӯ нерӯи нав мебахшад, то боз ҳам бештар кор кунад, бештар эҷод кунад ва бештар ғолиб шавад. Мустафо орзу дорад дар чемпионати ҷаҳон парчами кишварро боло бардорад ва бо ин орзу Тоҷикистон низ қадам ба сӯи баландтарин минбарҳои варзиш меравад. варзиш на танҳо ғалаба аст, балки нерӯест, ки орзуҳои кӯдаконро бедор мекунад. барои насли нав ӯ қаҳрамон аст. онҳо бо чашмони пур аз орзу медали ӯро ба даст мегиранд. Мустафо Қудриддинов, ҷавоне ки бо хоксорӣ ва заҳматҳои пайваста қадам ба дунёи варзиш ниҳодааст. ӯ худ ҳам акнун барои кишвар як медали тиллои варзиши Тоҷикистон аст.